салом алейкум мардуми шариф тоҷикистон, умедворам хуб ҳастед. дар рӯи экран машиники Резван ТВ 001. имрӯз Резван ТВ 001 дар пишти панҷара аст. мардуми ғариби тоҷик, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, касера ҳамин машини фанкаги аст, ватсап дар рӯи экран. мехоҳем ватан пулта барбигардонем. кӯшиши мо ҳамяе ки ин машинико бояд пули шуморо барбигардонад. миллионҳо доллар. ва хештавори Резван ТВ 001. хуб гӯш кунед. димбора ма такрорам мекунам. каме анбоша шумо имрӯз ҷабридора пулшуна баргардондесен, нотаҳдид кардесен ки мо пули шуморо бармегардонем, аюба брат мекунем ва баъд қати шумо гап мезанем. Муҳаммад ТВ ра ҳамат мешиносем, Беха ТВ-ра, Ҷалолбеки 834, гнидаи сокинони ноҳияи Ванҷ. номрои маро медонанд, адресҳои маро медонанд. мо бачаи майдонем. ва ман ватсаби 24 соата дорам. қати мард гап занем. 3 моҳ ин машиника мо фаҳмондемаш. ҳамватан пули хоҳара барбигардон. чихел шумо беномусо изоно кашида зани тоҷика таҳдид мекунем ки баъд мо гап мезанем. охи мо мурдем ки шумо мерен хоҳарои мора айдисон чикоре бия мекунем. ин машиник миллион рубле хоҳари тоҷика фанкадаги аст. гуфтемаш ба хубӣ пула барбигардон, но гуфт ки шумо қати алов бозӣ кистед, шумо мара намедонед ман ки ҳастам. баъд мо маҷбур шидем ручкаву варақ бигирем. димбора ман нашнавам. хештавори Резван ТВ 001. ин машиника 3 моҳ фаҳмондемаш, нафаҳмед. ин номарда. ватсап дар рӯи экран, ҳамватанони азиз, ҷабрдидо. пултона бармегардонед. пули ҳалолтона барбигардонед. хоҳиштон мекунем. занг бизанед. як ҷон ташаккур. имрӯз мо эфир даем.